пешакӣ мегӯм ки будакулаи пештреза гум кине ки ягон таш фараки нарава плюс 18 рафтем меган 14 нашид балошид расал рӯзи ошиқой пага бигира дарами падаркара бигира дарами кунҷи мошинат бизан бози агар ин мошини ма опел мебуд намедодим мегуфти бефараем пинмин гиёбоӣ нархи ира биту на нигоҳ чека нархаби ухтавал нархаби ян намуд ба мети ки кайф мекини хидод султон чай дурӯгу занак и бовар накарди семара $100 арзон харде $200 ясмдаки сад надори мада як дона зубачиста бахари бутай да пешони ма қилнариста ки қаки мезани мамаре тануш накики мара нигоҳ бадбадӣ мебара зудагим нигоҳ охи наҷанастига се бор беистибес зудагӣ тамом бадиу дига задагӣ мырдагӣ будум надодима биламам ин султона гуфтум история нест ки